баъзе бадбахтҳои зардуштҳо нисбати ислом бисёр даҳони палидашонро олонда истодиянд. одамо ба моҳ баромаду шумо ин бадбахтҳо на моҳ баромадиянд. агар ҳамин хел бадбахтҳо бошад бурод ҳаминҷа пеши ман биёд аз ислом якта айб биёвад дар рӯ барӯ ин чизҳои далел мебиёрад дар чиҳош ки гӯё ва айби ислом бошад. ту фаҳм надорӣ, ту ақл надорӣ, ту илм надорӣ, ту бесаводтарин ва аблаҳтарин халқӣ. агар ту камтар илме дошти ин суханҳоро намегуфтӣ. бесавод, хурофотзада туӣ, оташпараст. охи биё инҷо суҳбат кун хати ман аз қафо гап назада. шариат ҳеҷ гоҳ хурофот нест бародаро. шариат дини ҳақ аст ки олами аврупо, олами императорҳоро ба ларза овард. императори рум аврупо гуфт ки қасам ба номи аллоҳ агар ҳар чизе ки гуфт агар рост борад фасатамлику мавдиъа қадамайя ҳатайн. зуд аст ки ҳамин мавзеи қадами манро соҳиб мешавад. агар гапаш рост бошад, ҳамин намояндаи гапаш, хабараш агар хабари дуруст бошад, воқеан пайғамбари охирузамон баромада бошад, ба наздики 2 қадами маро мавзеашро молик мешавад. шумо кен